ҳама ассалому алайкум бардоро, хуш омадем ба канали Истим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. дар ин дунё мушкилиҳои глобалии табиӣ, вирусҳоидаҳшатноки сироятӣ, ҷанг ва дигару дигарҳо вуҷуд дорад. ҳоло мо бо шумо тасаввур мекунем ки бо сайёраи замин чӣ мешавад агар тамоми инсоният дар як лаҳза нест шавад. Порчаи видеое ки айни замон тамошо кардаем бародор, агар ки дар шумо чунин видеоҳо маъқул боша, ин дар закрити телеграм канал мегзара. Ссилка телеграм канал бародор ма дар якум комментария закрепит кардагим, тавассути бот пайваст мешавен. Аз ҳамада муҳимаш оне ҳастае ки дар ҳамин закрити телеграм каналаш агар ки 5000 подписчик шава, 4 одама ба ҳаҷ роӣ мекунанд. иқдоми хеле ҳам хубе бародоро. Бидурен ҳам контент тамошо кунед ва ҳам бо имкон ба даст меорен ки ягон наздиктон ё ки хитон ба ҳаҷ равен. Оғоз мекунем барномаро, яъне ки видеои имрӯза аз рубрикаи SM News, хабарҳои муҳоҷиратӣ. видеоро оғоз мекунем аз як ҳодисае ки дар як зани мусалмон, миллаташ номаълумай, лекин маълумай аз сару либосаш ки мусалмон е. Метро ножом нападают на покрытых женщин. Ва як зани рус, яъне ки шахсе ки ғайри мусалмон ба ӯ ҳуҷум мекунад бо корд. Видите? Метро Коломенская. Ба хотири чӣ? Ба ягон чӣ? Ва ягон хе гуноҳ надорад. Просто дар метро шиштагия ва ба ӯ ҳуҷум мекунад. Ки хушбахтона шахсои дар атрофаш буда ҳимояташ мекунанд ва ӯра ҳифз мекунанд. Газови баллончик дар чашмои ҳамон зан мепартоянд, мепошанд. албатта дӯстои воқеа хеле ҳам пеш баромадагиай, аллакай ҳама дидагиай, лекин ман дар ин бора гап дорам. Муҳим онае ки ин кор чӣ гапае фаҳмиданаш дар корае ва ина ба одамо чӣ гуна мерасонанд ва дигар одамо ин хел ҳолатҳоро чӣ гуна мефаҳманд ва ин асоси кадом пропагандае ва пропаганда чӣ гуна ба одамо паҳн мешавад, чӣ бояд кард, мақсаду сабаби ҳама ин коро дар чие. оне ки ин хел видеоҳо муҳиманд бародаро ва дар ин бора лангулиам гап задагиай. Хай бале, бисёр бародаро меган не, хай дига лангули намегем, официально мегирем Ходим Олимхоҷа Файзович. В общем пура дар ин бора гап мезанем ва дигар чунин ситуатсияҳоро ҳам тамошо мекунем ки ҳуҷум мекунанд ба кӯдак. Никого осуждать не просим. Барои он хотире ки муҳоҷирай. ва рақамҳое ки дар болои экран мебинед дӯсто, ба тамоми ҷаҳон агар ки хоҳем сафар кунем ба ягон ҷои дига ки хай шуморо визаотон имконият бута ва ё ин ки бихоҳем ки ба ягон ҷои дигар бирен аз ҳамин дарду проблемаи Россия озод шавен, ё ин ки хай агар дигар ҷо имкон надошта бошен маҷбурен ки бо ба ҳамин ҷа сафар кунен ё ин ки муваққатан аз ин ҷа ба ватан баргарден. Марҳамат барои ин кор ба шумо кӯмак мекунад рақамҳое ки дар болои экран мебинен. Билетҳои ҳавопаймо ба нархи хеле ҳам дастрас. Истифода барен. вач хеле ки гуфтем бародаро, баъзе одамо меган ки мисол лангули нагӯ, хай дига айс пас Ходимов Олимхоҷа Файзович мегем. Дар ҳамин бора гап задагиай ва аз ҳамада муҳимаш онае ки мега ки ман намедонам дар инҷа чӣ рух додааст, хай да ман роӣ кардан. Ман намедонам дар инҷа чӣ гап шидагиай, чӣ гап гузаштагиай, подписчикоро кам ки акап ҳамин навора масаб навора роӣ кардан. Шахсое ки дар ягон масъала маълумот надорен ва ё ин ки намедонен ки чӣ рух додагиай, биҷиқем бишинен. чунки ҳар як сухани шумо натиҷа дорад. Ҳар як сухани шуморо одамо гӯш карда пропагандаи шумо мегзара ва дар бораи ин таъсири пропагандаи шумо ҳам ман ҳоло гап мезанам. Аввал гап мезанем ки чӣ рух додагиай, чӣ хеле ки ӯ мега ки намедонад. мо метавонем бигем ки ҳамон гапое ки дар видеоҳот гап мезанӣ ба хотири надонистани маълумоте, лекин не, просто ту ҳамун угли секинҷаи хонашона ҳам хел додагиан та чунон мелеси ки под сарафаном всё уже пиздит. ва ҳамчунон инсонои хуб аз ҳамин миллат, аз ҳамин инсонҳо бо инсонҳои хуб бо менамад дамбар чихта мегад. Алло баракаша. бояд ҳамин хеле бугӯӣ бо писхан дар руд. дар ҳоле ки хоҳару ё ин ки як апаи мусалмони тура мехостанд ки бикушанд, а ту бошӣ мушханда карда лесидести секинҷаи хонаи шахси ҳуҷум карда гира. Под сарафаном всё уже пиздит. Ножом нападают на покрытых женщин. Азиза рассказала газета РУ, что напавшая женщина сначала снимала ее и других пассажирок неевропейской внешности. Яъне ки ин зан аввал омада
ба навор мегирад пеш аз ҳуҷум кардан занҳоеро ки намуди европоӣ надоранд на телефон азатем кинулас на ниёс ножом баъди ба навор гирифтан ҳуҷум мекунад бо корт подруги азизи пришлось распылит перцовый баллончик чтобы защититься яъне ки дугонаи ҳамин занеро ки ҳуҷум кардиян ҳамин ӯро ҳифз мекунад на ин ки чӣ хеле ки ходим олимхоҷа файзович мега ки ситуацияра нигоҳ кунед ки манам корчара мега бигирам бизанамаш мега корча қариб занамаш ки мутаассифона бо ӯжа нигоҳ ки дастиш да мезанад намемонаш уна пешгиша нигоҳ ки дар дастиш мезанаш ҳамин миллати хуб ҳамин ин ӯ хел ҳамин миллате ки секунҷашон барои лесидан даи одам маъқул шидагиай ҳамуно бо ҳифз кардиян не дугонаҳои худи ҳамин одамеро ки ҳуҷум кардиян ҳамуно мекунанд ин кора ва пешакӣ мегӯям бародаро чӣ гапе ки ман дар инҷа гап мезанам хуб тамошо кунед хуб просто ба диққат тамошо кунед ақли солим қатӣ оценид кунед чунин ситуатсияҳоро яъне ки дар ин ҳолат ин блогере ки забонаш аллакай бу гирифтагиай Там под сарафаном все уже пиздец. гуфтаестай ки дар чунин ҳолат бояд ки аҳамият надиҳӣ бояд нигоҳ накунӣ бигзарӣ бирай ба он хотире ки ҳамин хел нишон бидӣ ки ӯ ровнита нестай ҳамун гапон зуд кам мешава ҳичи намешава ягон ҷуд кам намешава та ҳамура нигоҳ накардан та ҳамура признават накардан и медонӣ як маънои калон дора яъне ки ту ровнима нестӣ ба корт ҳуҷум кардесиян бояд бигзар ҳамин хел бирава нишон бида ки ӯ ровниш нест ту па далбаёбӣ Попадают на покрытых женщин. бале дӯсто бисёр дамур аз ҳаршон дар ин ҳолат вайрон шид метавонем бирем ба ширкати шифоҳиҷома фитабочка ҳиҷома ва массажи бепул кунем каме ҳам боша ором мешавем ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои кӯмак кардани простатит вазн гирифтан ё ин ки вазн партофтан ва дигар бемориҳо марҳамат шифо фармо она в наглию начала снимать на телефон меня и двух женщин неевропейской внешности прямо подходила и фотографировала я включила камеру и закрыла лицо телефоном потом она достала раскладной нож яъне ки ӯ меояд сурат мегирад дар ҳамон ҷо занҳоеро ки ба намуди европеӣ надоранд дугонаи ин одам боша камераи худша гирён мекунад ва тавассути телефон рӯша маҳкам карда снимат мекунад ин ҳолата барои ҳамин хотир ин одамо тонистанд ки ба навор бигиранд ин ҳодисаро чӣ хеле ки баъзе пропагандистое ки бо ҳамин каналҳои рус ҳам ҳастанд ки пропагандировать мекунанд ки ин кор якаба сохта боша барои он хотире ки иё заранни снимат кардаста буданд ана акнун фаҳмидаистем ки реальный съёмка чӣ хеле рафтагия разложила его и спрятала его за пакетом пока поезд не приехал на платформу станции метро Коломенская кор рух мета пеш аз оне ки поезд омадагиай дар платформа ин ҳодиса рух мета ва корчара дар дасташ мегирад дар пушти пакет пинҳон мекунад интизор мешава ҳолата аза призналась что из-за распылённого баллончика стала плохо стоящей рядом беременной женщиной зане ки дар ҳамун канори ӯ будай ҳомила ҳолати ӯ бад мешава барои он хотире ки баллончикро ки дар чашмои ӯ ҳуҷумгар мепошанд ба унам мераса рядом с ненормальной стояла женщина в хиджабе и она тоже надышалась этим вскоре она начала задыхаться и вовсе потеряла сознание девушка была в положении сделали массаж сердца пытались всячески перевести в чувство пока дождались скорую её стало лучше рассказала она яъне дар лаҳзае ки шумо тамоми ҳодисаро гӯш мекунен ҳолат дар назари шумо дигар хел метавад правильно яъне ки дар ҳамаи видео бародаро ма барои чӣ хотир гуфтам ки ба диққат гӯш кунен ки пропаганда чӣ гуна кор мекунад ман ҳам дар шумо фаҳмондам реальни ситуатсияро ва ҳам фаҳмондам яке аз приёмҳои пропагандара пропаганда яъне ки чӣ гуна кор мекунад агар ки ба ёдтон боша ман дар бораи зани ҳиҷобдор гап задам ва шумо видеоро диден савол дар шумо да ки ҳуҷум кардан так ҳам овози мехеза мега ки дар як зани ҳиҷобдор но чӣ хеле ки баъдан ман история реална дар шумо хондам фаҳмида мешавад ки зани ҳиҷобдор не занеро ки вообще худаш съёмка кардааст да ӯ ҳуҷум мекунанд ва ба вақте ки ин дугонаош ба баллончик ин зана мепоша чизои баллончик дар ин чашмои ин зани дигаа мераса зане ки съёмка кардааст маълум нест ки намудаш чӣ гунае лекин рус нест ба хотири рус набуданаш ба ӯ ҳуҷум мекунад чӣ хеле ки мегӯяд ки сурат гирифтааст буд неевропейской внешности мумкине ки ӯ ҳам сахр дошт мумкине ки надошт яъне ки дар ин ҳолат як намуди пропагандаро ман нишон додам ки чӣ гуна одамо мара метавонанд ки чизе ки реально гузаштаиста бошад дигар хел тавсия бутанд ва вақте ки ходим олимхоҷа файзович дар ин бора гап мезанам мега ҳамин хел чизоро шумо диден ина бо диден ки дигар одамое ҳастае ки аз ҳамин миллати хуб ина бо
حفظ میکنن با اون نگاه نکرده که این آدمی که ایرا حفظ میکنه دگانه همه جبر دیده این ایرا اوجه میگن پروپاگاندا یعنی که تغییر دادن مفهوم حادثه ای که عین زمان رخ داده است در اصل و میگه که چنین حالات اگر کشیده جواب ندین اهمیت ندین گپ نزنین این معنی او را داره که شما او رو نیمه نیستین یعنی که موافق گپی ای باید که در این حالات هم هیچ نگوی جواب ندی برای یعنی که خیلی که شما میبینین هجوم میکنن در اینجا با پرسوی بالون یک روز با کودک اکنون مهمش در اینجا اون هست برادر که یعنی که موافق توصیه های ای باید که در این حالات هم باید نگاه نکنی برای او رو نیمه نیستی گفته او رو نید هست حالت هایی که باید реагировать کنی покрытых женщин. هستن حالت هایی که باید خطا حفظ کنی Вот. هستن حالت هایی که باید گپ زنی Примите меры. تصور کنید این حالت اگر که رخ میده موافق گفته های ای دلبیاب باید که اهمیت نمیداده Вот в метро ножом нападают на покрытых женщин. یا که نمیفوند گپ زدن نیمه بگذارش اهمیتش نتی Вот в метро ножом нападают на покрытых женщин. برام کشیدن بمون لایک تا کامل تا بنویسون لایک بمون که یعنی که همین را ببینن یعنی که حادثه رخ داده برادر در سراتف دو کودک در بالای ماست ایستادگیان یک پاتی دیگه میآید در چشمشون پرسوب بالونا میشپه همین گونه کارو برای چی خاطر میشوه که مایل مثال میگیریم آدمای کلونا هجوم کردن ظلم کرده استیان زده استیان یگان کارو دیگه کرده استیان به خاطر چی همین کارو برادر میشوه به خاطر ننویس به خاطر پروپاگاندا که از بالا جاری کرده میشوه تا که مردم عادی همین چیز قبول کنن و همین گونه رفتار کنند مثال میگیریم یک گپ هست میگن که разделяй и властвуй فهمیدید برادر این گپای عادی نیست این گپای نیست که به اینا اهمیت ندی مثال میگیریم یک مثال عادی میدهک میارم تا که در عموم فهمیدش آسان شود و بعد درباره دیگر چنین حادثه ها با گپ میزنیم این خیلی حادثه ها حالا هست در اینجا بسیار تصور کنید شما که هست دتا اویله کلان دوتا همسایه و این همسایه بین همدیگریش رقابت و کانفلیکت دارن از هر دی اویلو شمارشون با 15 نفری میرسه والدین پدر پسر بابا و بیبی همه همینا 15 نفری هر دو اویله و وقتی که یگان کانفلیکت میشوه یگان گپ یگان کار میشوه قوهای اینا یک جای همیشه یا نیچه میکنن میزنن با نیچه میشن و برای این کار کردن باید که از همین اویلو یک طرفش شمارشون کم باشه تا که قوه زیادتر نسبت به او شود لیکن در شرط این کار قتل ممکن نیست لیکن چی باید کرد که شماره اینا کم شود یعنی که 200 مرد جنگی به از 100,000 میگن همینجا چی معنی داره معنای اتفاق بده نداره یعنی اگر که این اویله بتونه که اویله دیگر اتفاقیشون برهم بتیه شمارشون کم میشود یعنی که باید در این اویله کاری کرد که اینا یکدیگریش حرمت نکنن گوش نکنن و باور نکنن در وقتی اونی که اینا میشینن شب برای استراتژی مناقشه بعدی مصلحت میکنن این اویله ای اویله باشه باید بشینن خچون با خچون راز بور کنن که پرافی تنی پرافی در بین همینا یک چی آوردن در کارای چی آوردن در کار یگان نمود پروپاگاندایی که اینا خچون باور نکنن مثال میگیریم یکی از این اویله یک کسش یک سنگ میپرتوه که با اویله دیگری در کودک میرسه همین سنگ و دیگر اویله میخیزه میگه که ما همین کارا کانفلیکت بس کردنی بدیم در اصل بس کردن نبودن میگم ما همین کانفلیکت بس کردنی بدیم لیکن به خاطر اونه که شما کودک ما را به سنگ زدین ما از این سپس کودکای شما رو به سنگ میزنیم بعد اونه که شام میشوه این اویله نمیفهمه که اینا ایشب یکم دیم اویله نمیفهمه که زیر فشار پروپاگاندای اینو قرار گرفتگیان اینا الکی نقشه داشتن و نقشه خودشون جاری کردن در اینجا و اینا باشه در بجای اونه که با عقل سالم بفهمن که نه اینا ما رو اپرالت کردستن میگذرن از این سپس همو گودک همه کسا تنبیه میکنن شخصی پیدا میشه که او گودک حفظ میکنه میگه نه او هم زده استبدانی خیلی کار میشه ما مناقشه داریم خیلی که در گودک میرسه دیگریش باشه میگه که تو پشتی او را میگیری میشه و غوغا در داخلی همین اویله دیم تمام اویله دیم باید دگه ایو الکی در حالت مناقشه پشتی یک دیگریش نمیگیرن چون که جنگ در درون خودشون شد و ما از همین کار شده که وقتی که در کروکوس شخصایی را که تو حالا دکزد نیست تصدیق نیست ما بو میگم یگان نفر یگان شخص و از جمله خودی ما یگان جنایتکار را پیش نمیگیرم لیکن همین قدری که ما حرکت کردم من میخوام اونی را برسونم که نباید بها داده شود با گناه یک شخص تمام ملت
ва блогерои мо ҳамин корро наоборот мекунанд ки пропагандае ки аз он тараф кардастанд ки ба хотири як шахс бояд тамом миллата гунаҳгор кунанд ва баъдан қонунҳое ки чандин сол пеш мехостанд ҷорӣ кунанд ҷорӣ кардастанд блогерои мо ҳам ҳамира пеш бурдастанд ва ман мехоҳам ҳамира барасонам ки бародаро шумо ҳам яъне ки халқи оддӣ тамошобини оддӣ шумо ҳам ҳамира дастгирӣ накунед ҳамин хел чиза дар ягон ҷои хел нестай ман бо мегум ман тарафдорӣ ё ин ки дастгирӣ ё ин ки пеша ҳайбале намегум шахси ҷинояткора шахсе ки қонуншиканӣ шахсе ки қонунвайронкунӣ мекунад ҳар як шахсе ки қонун вайрон мекунад мувофиқи қонун мувофиқи қонунгузории ҳамун кишваре ки дар ҳамун ҷиноят содир карда шудагие бояд ки ҷавоб гап ин дар конститутсия ин дар қонунгузории ҳамун ҷо худаш нависондагие дар ягон ҷо нависондаги нестае ки барои гуноҳи як кас дигар бояд ҷавоб гап ва пропаганда дар байни мо ҳамин хел рафтааст ки ҳоло як мушкилие ки мешава мисол мегирем ҳодисаи крокуса гуфтум дар ҳамун ҷо то ҳоло факте ки то ҳол маълум нестае ки ки буданд ҳамун одамо яъне ки одаморо қабидан мақсад шинондан лекин гуноҳшон то ҳоло тасдиқ нестае дар натиҷаи ҳамин тамоми миллати тоҷика сархам карданд ва мушкилӣ дар ҳамин ҷо чие мушкилӣ дар норозӣ будан ба чунин фикр яъне ки набояд ба хотири 4 одаме ки ҳатто агар ки уно гунаҳгорам бошанд набояд ба ин хотир бадбинӣ ё ин ки сархам кунӣ тамоми миллата барои он хотире ки ин дар ягон қонун нест ва ҳадаф аз чунин пропаганда оне ҳастае ки халқи ҳамун кишвар чӣ хеле ки оилаҳоро ман мисол овардам халқи ҳамун кишвар бихеза бигӯяд ки ана аз пушти шумо мо да ҳамин хел корро мекунам яъне ки дар натиҷаи оне ки чунин пропаганда пеш бурда мешавад дар байни омма ҷойгир карда мешавад баъдан дигар қонунҳое буданд ки аз пушти ӯ ҷорӣ мекунанд лекин дар ин ҳолат набояд ки халқи ҳамун кишвар ё ин ки халқи ҳамун минтақа ба ҷорӣ кардани чунин қонун хафа шавад аз худшон яъне ки бинанд яъне ки рафтори бад қонунҳои вазнин чизҳое ки қонунҳое ки набояд ба ақли одам туғрӣ мегирад ки чунин қонунҳо бояд пешбинӣ карда шавад баъди чунин ҳодисаҳо чунин қонунҳо пешбинӣ карда мешавад ва халқ ба ҷои оне ки вазмушат сакна ки чӣ ба чунин қонун пешниҳод мешавад бояд ки розӣ шавад ба оне ки бигӯяд ки хайҳо уна аз пушти ҳамуно карданд не и хеле гап дар ягон ҷо нест ашибка дар ана ҳамиай ки шумо ҳамира хавад мекунед меравад бо ман дар инҷа мегум ҳоло ман як мисол меорам ки аз як бародари худи тамошобини ман ҳами гапа гуфтагие дар телеграм канал нигоҳ кунед шумо чӣ мега ман и бародар осуждат намекунам чунки и гирифтори пропаганда шудагие ва ман дар ин бора мехоҳам ки гап занам яъне ки намоиш дода мешавад як видеое ки даздӣ кардагиян мигрантҳо ва мега ки нигоҳ кунед ина тоҷикотон нигоҳ кунед дидесайн охи даздӣ кардан қабднашон я бурдасаншон мумкин ки маҳкамаш кунам мумкин ки депортшон кунам ай пиштинам хеле гӯҳо ай пиштинам хеле гӯҳо баъд халқи тоҷик баъд мақсад дар азоба бисёр мардуман аст ман ё одама ҷавоб додам галасавои қатъӣ ки хеле гап гуфтан нодурустай кулан ки аз пушти ино дигар одамо ба дар азобанд ва чунин голос мондаги ана ҳозир ман бо ҷавобша пурра дар ин видео мегум сад мекунем ки худо наметавон ба ҷое ки бугӯй ки мақсад бародаро накунен ин корро ай бай худашоз тоҷик мардум дар нуки сӯзан истодагӣ чи афсона нақл мекунем ана ки нигоҳ кунем мо оздаҷа определит мекунем ки афсонаро ки нақл мекунад гапе ки гуфтестай дар боло аз як тараф агаре хе фикр кунем правилнае ки ҳо ина ё даздӣ мекунам баъд дигар мардум дар азобай яъне ки ҳамин дар ӯ ҳолати правилнае ки ҳамира ҳамин хел кардан дар мо додан ва мо хӯрдем ҳамин хел қабул кардем а дигар ҳолаташ ки дар дигар голос меяд ки ба ҷои оне бигӯем ки ай бай ҳамин хел накунен шумо чӣ мегӯен оё магар ма ягон видеомда гуфтам ки даздӣ кардай бира даздӣ ки ё ин ки ягон касе ки қонуншиканӣ кардагия дар федератсияя Россия ма гуфтагӯи бошум ки бира қонуншиканӣ ки ман ин гапа нагуфтам мақсади гапи ман чие қонуншикани ҷинояткоре ки ҷинояти кардагия бояд худша муҷозот кунанд мувофиқи кодекс мувофиқи ҳамун қонуне ки дар ҳамун кишвар пешбинӣ шудагия худша на ин ки миллатша пас чӣ гуна ҳолат рух метавад ки дар ҳолати як кас ҷиноят кардан тамоми миллата проблема мекунанд барои он хотире ки шахсое ки аз намояндаи ҳамун миллат ҳастанд ҳамин чиза қабул мекунанд ва ин чиз аз боло тавассути пропаганда ҷорӣ карда мешавад ва шумо ҳамин чиза мехӯрен мисли моҳие ки кирми сари чангака мехӯрад дар ягон қонун оне нестае ки як шахс гуноҳ куна баран миллатша ма пушти иноро намегирам баранд судшон кунанд мувофиқи ҳамун қонунгузории ҳамун кишвар чӣ қадар муҷозоте ки пешбинӣ шудагӣ боша ҳамун қадар баранд маҳкамшон кунанд на ин ки дига миллата ва на ҳар яки мову шумо бояд бихезем бигӯем ки ана аз пушти ин ҳамихе гӯҳо дигарҳое хеле мешавад лекин
мутаассифона ман ин бародарро гунаҳгор намекунам. ин бародар гирифтори пропаганда шудагие ки чӣ хеле ки ходим Олимкуҷа Файзович мехеза мега унаву момаи лангулиш мехеза мега ки аз пишти қишлоқиё фалон кор шидем ки баъдан қишлоқиро баъд мебинам. ин эши хеле мега ки муҳоҷира баъд мебина. ӯ рамзияш мехеза мега ки як мошина кредит мегирам баъд дар болои абоч намемонанд. ҳамин чӣ хеле ки ман дар аввал ҷумлаеро гуфтам ки раздилияи и властвуи меган ково кардан аз дохили худи ҳамун миллат мешавад. вақте ки дохили худи миллата ково кардӣ ғолибият дар болои ӯ миллат дигар ҳеҷ чизай. бо мегум дар охири барнома ба ҳамин ҷанбаҳс мекунам. ман ҳеҷ вақт пушти ягон қонуншикана намегирам ва осуждат мекунам любой ҷиноята. лекин гапи асосӣ, гапи мантиқӣ, гапи ақлӣ оне ҳастае ки Эсем Шарипов бихеза бига ки дуздӣ накӯ. Рамзия бихеза бига ки мошинта вақте кредит гирифтӣ дар болои бардиёр намон. Лангулӣ бихеза бига ки хай иш як девонаи дига иш мега ки ҳуҷумтон кардан гӯё ки ӯро унитонестай бигзарем бирен. иш хай мисол намеорем. Мисол ман хестам гуфтам ки дуздӣ накӯ. ҳамун дузд ихеместа мега ки типа маска кашидага дасташ рафтестай мағоза дуздиданӣ мега ки бе видеои Эсем Шарипов ма тамошо кардагӣ будам гуфтагӣ буд ки дуздӣ накӯ. Бе накунам. ҳамин хел шумо гапа қабул мекунед. ин гуна гапҳо худнамоие. ин гуна гапҳо худнишонтие. вақте ки як одама меброранд мебинен шумо ки задай мисол ягон нарушенӣ карда ягон корҳои хеле ҳам ҷазир кардагӣ ва як одам мехеза ба худ ба ҷои оне ки асли воқеаро гап зана ба ҷои он хотире ки як чизеро гап зана ки бояд ки дар халқ действительно таъсир бирасона ба тарафи хубиш мехеза мега ки шумо дига ҳамин корро накунед ин коротон хеле бад аст. ӯ одам уже кард. ту дар замони баъдӣ гап задест. ира постфактум меган. кореро мегӯӣ ки аллакай рух додагиай. ту пешакӣ нагуфтаистӣ. ина ҳамин одамоеро ки дар нарушникан дуздӣ кардагиан ҳозир ман ҳамҷа бихезим мугум ки бародаро дуздӣ накунед. ино аллакай кардан. ё ин ки ту гуфтанӣ ки гапи ман таъсир мерасонад ба ӯ дигар одамоиш ки ӯ дуздану видеои маро мебинанд дуздӣ намекунанд дигар. Пеши ӯ хиратманд гудаки 6 рӯзаро мебаранд мегӯянд ки аллакай дер шидагиа барои насиҳат. ту хиёл мекунӣ ки қотила мегӯи қатл накӯ мехеза мега маро гуфтан қатл накӯ дига қатл накунам. шахсҳои нормалие ки моз дорен дар сартон дидестен ки чӣ пропагандировать мекунад. дидестен ки муллои даҷҷоли баромадагиай рӯи рост открита тӯҳмат мекунад. тамошош мекунен бо бовар мекунен ку. хов дидам шав хов дидам бечора Эсем Шарипов мурдай. Лангули, Рамзия, Момагул дигар ҳама дидестен шумо хутон ба ақли солим одамои нормалиен бо далчи тамошо мекунем бо далчи ба пеш мегем бо далчи дастгирӣ мекунем ку. ин одамои ба ақл. аз шумо хиёл мекунед ки як блогер як ҷинояткорро бихеза бига ки накун ӯ намекуна дига. ман намегӯям ки ҷинояткорро нагем ки накун. наоборот ҷинояткорро осуждат кунен. ҷинояткорро корш бадай. ҷинояткор бояд ки мувофиқи қонун ҷазо дода шавад. лекин дар вақти як ҷиноят дар бораш гап задан бихезӣ як соат бугӯй хай накунен хай бигӯен ки ӯро нима нестай хай хеле бигзарем бирен сари хама шамшер сар тахам ки мего ҳама да хайр то видеоҳои оянда.